Ассалому алайкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. И бародари мо яъне аз интернет харидории билети самолёт мекунад, яъне аз сайти купи билет. Ва и бародар вақте карташа сохранит мекунад ва харидории билет мекунад ва зиёда аз 162,000 и бародара ай карташ снимат мекунад. Ва ба хотири ами бародар 500 рубл арзонтар мебина билета ва медроя оформит мекунад, картаи хидша яъне даниёша мегзора ва пас аз як ҳафта аз картаи ҳами бародар 162,000 рубле ки яъне меҳнати ҳалол қати ҷамъ карда снимат мекунад ва то ҳозира хабаре нест. Заявление навистанд, яъне ҳам дар сайти купи билет, ҳам дар Сбербанк. Ва нафарое ки шумо мехоҳед аз Москва яъне бо равон кунед ба Тоҷикистон, бародари азиз, бисёриҳо савол метавонанд ки ҳавопаймо қати мо ҳавопаймо қати бо равон намекунем, яъне фура қати ҳам равон намекунем. Основной мо фақат автобус қати бо равон мекунем ва мошинои сабукрав қати. Нархиш 150 рублай бародаро. Дер яъне бори шумо як ҳафтада рафта мерасад. Ҳамун борое ки яъне растамошка карда намешавад, берастамошка яъне беушни. Автобус яъне рейси автобус мешавад аз автовокзали Котельники ба хатсайри яъне Ойбек ва Регар. Яъне нафарое ки Хуҷанд шумо метавонед сафар кунед, то Ойбега мерен ва нафарое ки шумо Душанбе сафар карданен ёки Бохтар ёки Кулоб ва ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон шумо то границаи Регара метавонед сафар кунед. Ва бисёртар саволҳое мешавад ки нафарое ки ҳам шаҳрванди Федератсияи Россияро дорен, ҳам шаҳрванди Тоҷикистонен, шумо ба самолёт яъне сафар кардан наметавонед ба Тоҷикистон. Шумо метавонед озод ба загранпаспорти Ҷумҳурии Тоҷикистон сафар кунед ба автобус. Нафарое ки бе документен бародаро шумо метавонед возвращение народина гирен ё ин ки фақат такя ба худо мекунен, ягон кас ҷони шуморо намегирад. Шумо мебиен озод сафар мекунен. Баъзеҳо мегӯянд ки яъне айсе то 5,000 расход мешавад, баъзеҳои дигар 10,000 расход мекунанд, баъзеҳо муҳимаш ие ки яъне шумо соҳ саломат бирасен. Будан ин мушкил бемушкилӣ намешавад. Будан остановкаҳое ки махсус манъ кардан шумо буромаден, обед карден. Ки ҷоҳода раҳ маҳкам буд? Яъне Москва дуромаданда фақат пробка буд. Қазоқистон раҳ маҳкам набуд? Ду ҷо раҳ шав маҳкам буд. Ӯзбекистон чи ягонтон ғам надоданд? Ӯзбекистон, Қазоқистонда ягон мушкилида дучор нашудед, фақат Россияда ай сабаби пробка буданаш. Ҳамихе саломат бошед. Ва нафарое ки шумо мехоҳед чиптаи самолёт харидорӣ кунед, рақамҳои болои экранда метавонед муроҷиат кунед, раҳтон дур боша. Ба воситаи WhatsApp яъне чиптаҳои шуморо менависем, равон мекунам ва озод шумо сафар мекунед. Ва ногуфта намонад бародари азиз, видеоро поделитса кунед, ҳатман подписатсия кунед, классоихтона дар роҳ надоред. Ҳамун нафарое ки бисёртар умни кен интернет хати фақат сарукор дорен, медурен баъзе сайтҳо нигоҳ мекунен, нархҳои билета ба занг мезанед, бародар чи ба билето қимат не бародар. Мақсад чие ки шумо метавонед арзон харидорӣ карда, фақат эҳтиёт бошед шумо 500 рубл ё ин ки 300 рубл шояд арзонтар гиред. Шояд ай ҳама қиматтараш шояд 1000 рубл арзонтар гиред.